Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омаден. Бародаро, апа, хоҳаро, одамоеда ки асал дар кора. Асал то 20 август меша. Баъди 20 август темаи асала полни мекишем. Барое ки баъди 20 август чи асале биёран занбуро дахичо мемонен ки зимистонӣ кайф кунан, хӯран, отдих кунан. Ва каседа ки билети самолёт дар кора, билети поезд дар кора, билети автобус, номерои ватсапи ман +7 910 48 676. Бародаро, апа, хоҳаро фақат дар ватсап зан занед, прямо зан назанед. Оз як бародар мо и чандин голас роӣ карага, ин бечора хай на самом деле дар ғарибия мехоҳад ки гав зана. Ман гапоша мегам гапои моро буро гав зан ки ин бобои қанди шайтон мега ягон соҳиб дора ки ҷамъш кунан. Ма чӣ гуфтам ин бародаро? Ин бародар мега ки моро ҳамчун ваҳдатӣ гуфтан, механдан, ҳархи прикол мекунанд. Ма чӣ гуфтан ё? И одам соҳиб надора. И радаш бачаш мада зан зад, гуфт ки ин бобои қанди шайтона. Бачаш мада зан зад, гуфт ака, гуфт занои моро, хоҳарои моро дар видео ягон гап нагӯ, ягон дашном накӣ. Яки дашномам карӣ, хича чизе мегӯ бугӯ. И бобои шайтона, и хичам шайтона ва фарзандошам шайтонанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай Фахриддин, аз шумо ҳамчун бародарона хоҳиш мекунем, ҳамин галасавои моро мисол дар телефонтон бимонем, мисол як чӣ мекунем, видео мекунем ку просто ҳамин галасавои моро бимонем. Мо бачаи ваҳдатем, дар Оренбург гаштестем. Мисол ҳамин бобои қанд мегӯян, чӣ мегӯян, шаку нӯшидгӣ гап хабараш ира мехӯрем, ира мелесем. Мисол хай мо айба мисол дар ҷа бародаро ҳастанд ҳар ҷо. Мисол моро ваҳдатиёи ҳарчи мегӯянд, мисол шумо амихалиен мегӯянд. Мисол барои мо айба якаҷон. мисол аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳама ягон соҳиб дора, бача дора, фарзанди ба нангу ба номус дора ки мисол ҳамин оташона ҷамъ кунад. охи айбай ба номи худо наход дар ин синни сол шида мисол блогер шава ва чӣ шава. оху бояд 5 вақт намозша бихона, зикри худоша кунад ба худо. ӯ дигар намезеба. хай ин кори як бачаёш кунад, ма мега хай ӯ бачаёшай мисол ҳоли хай ки ба исправид мешава. и уже солаш ба ҷое расида якаҷон. танаш бӯи мурда мекунад. я ваҷави дига ба қавра мондаша. илтимоси бародарона ҳамира як видео ка акаҷон ҳамин галасавои мара бимон. мо одамои ваҳдате, мо ба худо изо мекашем. ҳамин тамошо мекунем, вақте тамошо мекунем ютуба гап хабариро ҳар намуд чизо мекунанд, гапоша гав мезананд. як хеле зангирай прикол кадай роӣ кадай ба худо дар телефон ай бобои қанд пирс гуфтани мишхали ман мехӯрам, ман мелесам. айбай дар шаъни одам. мо изо мекашем акаҷон. илтимоси бародарона ҳамира як видео кунед шумо, ҳамира мардум бифаҳма. ина мардум фаҳмиден ки ин бобои қанд як шайтонай ва бобои қанд нагӯен дига, бобои шайтон гӯен. видеоша тамошо накунен. оҳиста агар каналаш равен, обуна бошен, подписатся кунен, дизлайкш монен, бурен як қафо зиндагитон. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боше, обод ва сарбаланд бошен. просто ҳамин бародари ваҳдатӣ бисёр бад беғаз ин бародарам чандин бародарои дигаам ай ваҳдат занг мезананд, меган ака як видео ки гав зан ай пишти бобои шайтон шуда тамоми ваҳдатиёра мардум ҳар гап нагӯва. бародаро, апа, хоҳаро, аз шумо ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, ҳамаи ваҳдатиёра фикр накунед ки ранги бобои қанд ҳароманд. одамои хубанд. ин бобои қанд дар як ваҳдати калон, як одами ҳаром, ин бобои қандай кати бачаҳои беномусуш. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша, обод ва сарбаланд бошен. касе ки дар бобои қанд дар рекламаш рафтем бозӣ кардем, равен як аризаи болош нависен, пултона гирен ай бобои қанд, барое ки ин шуморо даъват карда, и бояд ҷавоб гӯяд ба кунуш. обод ва сарбаланд бошед.